салом дӯстон, яке аз мавзӯъҳои муҳим барои шахсоне ки мехоҳанд хонаи худро таъмир ва ё тақсим кунанд ва муҳимияти онро ба шумо мерасонам, ки бо ин нақша шумо метавонед 80-85% удобства ва фоидаи онро гиред. Солиҳиддин Фаризов ҳастам, мутахассиси меъморӣ, дизайн, сохтмон ва таъмир. Номбар мекунам, инҳо ҳастанд. Чанд бор ҷои деворро канда он тараф намекунед, ҷойҳои дар як ҷо наздик намешаванд, дарҳо ба якдига халал намерасонанд. ҳангоми мебелро ҷобаҷо кардан аз ҷои дар мебел берун намешавад, харҷи чанд маротиба намешавад, сарфаи маблағи шумо мешавад. Инчунин нархи дастрас. Яке аз фоидаҳои калон барои шумо дар нақша ба назар гирифта мешавад хоҳиши шумо, нозукие ки дар оилаи шумо ҳаст. Хонае ки ба иҷора ва фурӯш